Барои гирифтани патент шаҳри Самара зиёда аз 700 нафар мебошад, ки дар очереданд. Як хелош аз соати 4, як хелош шаб ҳаминҷа истодагианд. Бадбахто олиам дар раҳоӣ накунанд, ки бидуранд. Худо медонад, ки имрӯз чанд харш мегираву бо чанд харидгаш местанд. Шаҳри Самара. Ҳоли тоҷик узбак карданд. Сараш не дани дарда ва қафош намедонам дар куҷо наметавонад. Дар Рамазон бечоро ду қатор истодагӣ, нафасҳошон хеш гирифтаиста.